далелҳои аҷоиб. Салом ба ҳама. Бест тамошо накӣ, гӯш кӣ аввал. Дар канал аввал подписатсия кунед, то ки видеоҳои нави якум тамошо кунед. Имрӯз дар бораи таърихи ҳамаи ҷоми ҷаҳони футбол, аз тарафи кӣ ташкил шуд ва солҳои чанд кадом давлатҳо чемпион шуданд. соли 1928 аз тарафи президенти фифа Жюл Риме пешниҳод карда шуд барои ташкил кардани чемпионати ҷаҳон ва дар соли 1930 дар Уругвай ташкил карда шуд. Дар ин чемпионат 13 команда бозӣ мекарданд ва чемпиони 1930 Уругвай будад ё хичон буданд. Ва аз соли 1934 то соли 1978 аз 13 команда ба 16 команда гузаронида шуд. Соли 1934 дар Италия бозии футболи ҷаҳон баргузор гардид ва дар ин бозӣ Италия ҷои якумро гирифт. Соли 1938 бозии футболи ҷаҳон дар Франсия баргузор гардид. Дар ин бозӣ Италия боз ҳам ҷои якумро гирифт. Соли 1950 дар Бразилия баргузор гардид. Дар ин бозӣ Уругвай ҷои якумро гирифт. Ва дар соли 1954 дар Швейтсария баргузор гардид ва дар ин бозӣ Германия ҷои якумро гирифт. Соли 1958 Швейтсария дар ин бозӣ Бразилия ҷои якумро гирифт. Соли 1958 дар Швейтсария бозӣ баргузор гардид ва дар ин бозӣ чемпионати ҷаҳон Бразилия якум ҷоро гирифт. Соли 1962 бозии футбол дар Чили баргузор гардид. Дар ин бозӣ ҳам Бразилия ҷои якумро гирифт. Соли 1966 бозӣ дар Англия баргузор гардид ва дар ин бозӣ англисҳо ҷои якумро гирифтанд. Соли 1970 бозии футболи ҷаҳон дар Мексика баргузор гардид ва дар ин футбол Бразилия ҷои якумро гирифт. Соли 1974 бозии футболи ҷаҳон дар Германия баргузор гардид ки дар ин бозӣ Германия ҷои якумро гирифт. ва дар соли 1978 дар Аргентина баргузор гардид ва дар ин бозӣ Аргентина ҷои якумро гирифт. аз соли 1982 то соли 1994 аз 16 команда ба 24 команда гузаронида шуд ки дар ин ҷо 8 команда илова карда шуд. соли 1982 бозӣ дар Испания баргузор гардид ки дар ин бозӣ Италия ҷои аввалро гирифт ва дар соли 1986 бозӣ дар Мексика баргузор гардид ва дар ин бозӣ ҷои якумро Аргентина гирифт. ва соли 1990 бозӣ дар Италия баргузор гардид. Дар ин бозӣ Германия ҷои якумро гирифт. ва соли 1994 дар Амрико бозӣ баргузор гардид. Дар ин бозӣ Бразилия ҷои якумро гирифт. аз соли 1998 инҷониб аз 24 гурӯҳ ба 32 гурӯҳ гузаронида шуд. соли 1998 бозӣ дар Франсия баргузор гардид ва дар ин бозӣ Франсия ҷои аввалро гирифт. соли 2002 бошад дар ҷумҳурии Корея ва Япония баргузор гардид ки дар ин бозӣ Бразилия ҷои якумро гирифт. ва дар соли 2006 дар Германия баргузор гардид. Дар ин бозӣ Италия ҷои якумро гирифт. соли 2010 бошад дар Африқои Ҷанубӣ баргузор гардид. дар ин бозӣ Испания ҷои аввалро сазовор шуд. соли 2014 бошад дар Бразилия баргузор гардид ки дар ин бозӣ Германия ҷои аввалро гирифт.
ва дар соли 2018 дар Россия баргузор мегардад. Барои ин чемпионати ҷаҳон аз тарафи FIFA $2 миллиард ҷудо карда шуд. Ин $2 миллиард барои сохтмон ва варзишгарон истифода мешавад.